махсусан имрӯз саволнокии ҷавонон соҳиби касбу ҳунарҳои замонавӣ гаштанд. ин ояндаи дурахшони тоҷикистон аст. ватанмона соҳибӣ кунем, дӯст дорем бо забонмон, бо қалбамон, бо рафторамон, бо кирдорамон, бо амаламон исбот кунем ки соҳиби ватан ҳастем. мо давлат дорем, мо ватан дорем. ватан як порча хоки муқаддас, ватан ҷое ки дақиметияна даст. ватаным модарам, ватанам сарпано, ватан ҷое ки осуда мехезам ҳарпаго. дар миёни кӯҳои осмонбӯси сарзамин шукрона мекунам вақте монам сара дар замин. за хушбахтира бенида лондона да парижа, ма хушбахтима мебинам да хасахори намиҷа. бобо муҳофизат падар қабида истод, мо чӣ мекунем барои ватан ҷавоб де инсон. пасани миллат ғарибира илат, пайрави да кавказ грез бо ай хизмат. ки ҷошид нанги темур малик сомониён, барои ободӣ ҳар як ҷавон бояд банда миён. ин ҳама хели ватана мекунем мо обод. зинда бош эй ватан, тоҷикистони озод. диёри арҷуманди май ту, ҷони май, ҷони май ту, ҷони май ту, ҷони масифат ма бачаи вафодор мешавам ай сипас. диёри арҷуманди май ту, доча ҷони май, яъне ҷони май ту, ҷони май ту, тани масифат ма бачаи вафодор мешавам ай сипас. модари ягона ҷаннати рӯи замин, наи сарам гезаронди хела рӯзои вазнин. ту диди биздилои раки гирехта рафтам, бо диди мардои шуҷораки.